پیشرفت و ترقیات و فتح و نصرت و ملت اینا. تاجیک ملتی فرهنگی و حمایه مردم و ثبات مهمترین امکانات در 4 فصل سال برای سیر و اقتصادی، سیاحت، صنعتی و کشاورزی و آزمون‌های اجتماعی و جمهوریوی، جمعیت. راهنمای جامعه آینده خانه باد امید وطنی تاجیکان محبوب دنیا. ما تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷуманд, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилооти ахбор мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон. имрӯз таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси ҳукумати кишвар, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор шуд. 3 июн таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси ҳукумати кишвар, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор шуд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар оғози маҷлис аз хизматҳои шоёни таҳсини Алишер Мирзонабод, раиси марҳуми вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, ки ҷасадаш субҳи 3 июн аз дарёи Панҷ дарёфт шуд, ёдовар шуда ба поси хотири ин фарзанди содиқи ватан дақиқаи хомӯшӣ эълон намуданд. дар идомаи маҷлис нахуст дар бораи барномаи давлатии рушди инноватсионии соҳаи пахтакорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2026-2030 гузориши вазири кишоварзӣ Қурбон Ҳакимзода шунида шуд. таъкид гардид ки барнома бо дар назардошти нақшаи пахтакорӣ дар таъмини аҳолӣ бо ҷойи кор, истеҳсоли ашёи хом барои рушди саноати сабуки хӯрокворӣ, афзоиши ҳаҷми содироти маҳсулот ва ҷорӣ намудани механизми таъмини рушди устувори соҳаи пахтакорӣ таҳия карда шудааст. гуфта шуд ки пахтакорӣ яке аз бахшҳои муҳими комплекси агросаноатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта дар таъмини шуғли аҳолии деҳот, рушди иқтисоди миллӣ ва баландбардоштани иқтидори содиротии кишвар нақши муҳим дорад. инчунин зикр шуд ки барнома ба ҳалли мушкилоти мавҷуда ва фароҳам овардани заминаи мусоид барои рушди минбаъдаи пахтакорӣ, ба роҳ мондани парвариши навъҳои пахтаи ватанию хориҷӣ ва баландбардоштани иқтидори кадрии соҳа равона гардидааст. сипас барномаи рушди соҳаҳои кирмакпарварӣ ва коркарди пила дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2026-2030 муҳокима гардид. таъкид шуд ки мақсади асосии барнома зиёд намудани истеҳсоли пилла, таъмини шуғли аҳолӣ, рушди содирот, ҷалби сармоя ва муосиркунонии технологияҳои коркарди пилла ба шумор меравад. ҳамчунин зикр гардид ки лоиҳа ба 5 самти асосӣ ташкил ва рушди боғҳои тут, воридоти тухмии кирмак, парвариши кирмак, истеҳсоли пилла ва маҳсулоти тайёр пешбинӣ шудааст. дар бораи барномаи рушди китобхонаҳои деҳот дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2027-2031 гузориши шахсони масъули соҳа шунида шуда, таъкид гардид ки мақсад мусоида намудан ба рушди китобхонаҳои деҳот, ташаккули низоми такмили ихтисос, бозомӯзӣ ва тайёр намудани мутахассисон, таҳкими заминаи моддиву техникӣ ва ба талаботи муосир мутобиқ кардани фаъолияти онҳо мебошад. ҳамчунин гуфта шуд ки ҳадафи барнома аз таъмини китобхонаҳои деҳот бо таҷҳизоти компютерӣ, пайвастшавии онҳо ба шабакаи интернет, ташкили махзанҳои электронии китобҳо ва баландбардоштани саводнокии кормандони китобхонаҳо ва ҷалби бештари аҳолӣ, хусусан наврасону ҷавонон ба китобхонӣ иборат мебошад. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон
ба вазорату идораҳои марбута барои татбиқи барномаҳо супоришҳо доданд. дар кори маҷлис ҳамчунин масъалаҳо дар бораи нақшаи кори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар нимсолаи дуюми соли 2026, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи омори расмӣ, лоиҳаи созишномаи сармоягузорӣ байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Кристал Грин Глас оид ба сохтмон ва ба истифода додани корхонаҳои истеҳсоли ғанигардонии кварс, шишаҳои панелӣ ва зарфҳои шишагӣ, қоидаҳои воридшавии энергия аз манбаъҳои барқароршавандаи энергия истеҳсолшуда ба системаи энергетикӣ ва фурӯши он ба истифодабарандагон ва дастгирии фонди рушди сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон баррасӣ гардид. дар фароварди кори маҷлиси ҳукумати кишвар пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастур доданд ки дар заминаи татбиқи қадномаи Созмони Милали Муттаҳид таҳти унвони 10-солаи байналмилалӣ оид ба таҳкими сулҳ барои наслҳои оянда солҳои 2027-2036 бо таҳияи барномаҳои фарогир тарғибу ташвиқи фарҳанги сулҳ дар дохил ва хориҷи кишвар васеъ ба роҳ монда шавад. ҳамчунин барои вусъати кишти такрорӣ дар заминҳои обӣ, захираи тухмӣ, истиқболи сазовори ҷашни умумимиллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо тезондани корҳои ободонӣ ба масъулин дастуру тавсияҳо доданд. дар деҳаи шидзи ноҳияи Рӯшон, зодгоҳи муовини раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон Мирзонабод Алишер Худобердӣ маросими видо баргузор гардид. дар деҳаи шидзи ноҳияи Рӯшон, зодгоҳи муовини раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон Мирзонабод Алишер Худобердӣ маросими видо баргузор гардид. тавре қаблан иттилоъ дода будем, 17 июни соли 2026 дар натиҷаи садамаи нақлиётии фоҷиабор дар ҳудуди ноҳияи Дарвоз, нақлиёти хизматии марҳум бо ҳамроҳонаш ба дарёи Панҷ сарозер шуд. субҳи имрӯз ҷасади марҳум раиси вилоят аз рудхонаи Панҷ берун бароварда шуда дар деҳаи шидзи ноҳияи Рӯшон, зодгоҳи фарзанди фарзонаи миллат дар фазои ҳуснангезу пурэҳтиром шоҳиди маросими видо бо муовини раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон Мирзонабод Алишер Худобердӣ гардид. дар ҷараёни маросим ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъзияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба аҳли хонаводаи марҳум ва сокинони сарбаланди вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон расонида таъкид намуданд ки дар гузашти нобаҳангоми Мирзонабод Алишер Худобердӣ талафоти гарон барои давлат ва миллати тоҷик маҳсуб ёфта, хотираи неки ӯ ҳамчун ходими барҷастаи давлатӣ ва фарзанди содиқи ватан дар таърихи давлатдории навини Тоҷикистон ҷойгоҳи арзанда хоҳад дошт. зикр гардид ки марҳум Алишер Мирзонабод дар тамоми давраи фаъолияти давлатӣ сиёсати созандаи давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро содиқона амалӣ намуда барои рушди вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, таҳкими сулҳу субот, вусъати корҳои ободониву созандагӣ ва баландбардоштани сатҳи зиндагии аҳолӣ саҳми назар аст гузоштааст. бо эҳтироми хос хизматҳои арзандаи ӯ дар роҳи таҳкими давлатдорӣ, рушди устувори вилоят ва иҷрои вазифаҳои пурмасъули давлатӣ ёдоварӣ гардида, изҳори боварӣ карда шуд ки корномаи пуршараф ва фаъолияти пурсамари ӯ ҳамеша қадршиносӣ хоҳад шуд. аҳли хонавода ва кулли сокинони вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои таваҷҷӯҳи доимӣ, ғамхории падарона, дастгирӣ ва ҳамдардии самимӣ дар ин рӯзҳои вазнину мусибатбор изҳори сипосу қадрдонии самимӣ намуданд. дар анҷоми маросим таъкид гардид ки номи нек, фаъолияти пурифтихор, хизматҳои шоиста ва садоқати Мирзонабод Алишер Худобердӣ ба давлат ва миллат ҳамчун намунаи олии хизмат ба ватан дар хотираи мардум ҷовидона боқӣ хоҳад монд. имрӯз Мирзонабод Алишер Худобердӣ ба оғӯши хоки муқаддаси зодгоҳаш супурда шуд. аммо роҳи хизмати содиқонае ки ӯ дар ҷодаи таҳкими давлатдорӣ, ҳифзи манфиатҳои миллӣ ва ободии як гӯшаи Тоҷикистони соҳиби истиқлол, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон тай намуда буд, ҳамчун намунаи масъулияти баланд, ватандӯстӣ ва садоқат ба давлату миллат дар хотираи мардум ва саҳифаҳои таърихи навини Тоҷикистони соҳиби истиқлол ҷовидона боқӣ хоҳад монд. идомаи ахбор.
امروز در شهر دوشنبه جلسه خاتموی اجلاسیه دویوم مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان دعوت هفتم برگزار گردید. در اجلاسیه لایحه قرار مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان آید به گزارش رئیس مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان درباره فعالیت اجلاسیه دوم مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان دعوت هفتم و لایحه قرار مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان آید به لایحه برنامه کار قانونگذاری اجلاسیه سیوم مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان دعوت هفتم مورد بررسی قرار گرفته قرارهای داخلدار قبول کرده شد. با فرا رسیدن موسم آبشوی پیریخا سطح آب دریای پنج بالا رفته خطر حرکت در قیده‌های علاهیده راه بین المللی را بیشتر می‌گرداند. در چنین شرایط از هر یک راننده مسئولیت بلند، هوشیاری دائمی و رعایت قطعی قاعده‌های حرکت تقاضا می‌شود. ادامه موضوع در گزارش شهزاد رجبزاده و معروف عبدالله. дарёи панҷ яке аз пуриқтидортарин ва пуртуғёнтарин дарёҳои минтақа ба ҳисоб меравад. ин дарёи азим ки аз периякҳои баландкӯҳи бадахшон сарчашма гирифта аз миёни водиҳои вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ҷорӣ мешавад дар тамоми фаслҳои сол хусусияти хатарзо дорад. аммо дар мавсими баҳору тобистон вақте ки обшавии пиряхҳо бо суръат ҷараён мегирад ва ҳаҷми об афзоиш меёбад сатҳи дарё низ боло рафта хатари он бештар эҳсос мешавад. баланд шудани сатҳи оби дарёи панҷ метавонад сабаби сар задани офатҳои табиӣ аз ҷумла сел, ярч, сангрезӣ, шуста шудани соҳилҳо ва осеб дидани қитъаҳои алоҳидаи роҳи байналмилалӣ гардад. ин гуна ҳолатҳо махсусан дар минтақаҳои кӯҳистон ки хусусияти геологии он мураккаб аст бештар ба мушоҳида мерасанд. аз ҳамин ҷост ки вазъи воқеи дарёи панҷ ҳамеша таҳти назорати доимии мақомоти дахлдор қарор дорад. дар баъзе қитъаҳои ин масир ки роҳ аз канори дарё мегузарад фарқи баландии шоҳроҳ аз сатҳи об аз 15 то 40 метрро ташкил медиҳад. ин рақамҳо худ аз хатарнок будани минтақа дарак медиҳанд. ҳар қадар сатҳи об баланд шавад ҳамон андоза эҳтимоли вайроншавии соҳил, сар задани селу сангрезӣ ва маҳдуд гардидани ҳаракат дар баъзе қитъаҳои роҳ бештар мешавад. дарёи панҷ як нерӯи азими табиат аст ки вобаста ба тағйирёбии иқлим ва шароити обу ҳаво метавонад дар як муддати кӯтоҳ вазъияти худро дигар кунад. баъзан дар чанд соат баланд шудани сатҳи об барои тағйир ёфтани вазъиро кофӣ аст. аз ҳамин сабаб ҳангоми ҳаракат дар чунин масир ҳар як ронанда бояд вазъияти воқеиро дуруст арзёбӣ намояд ва эҳтимоли ба вуҷуд омадани хатарро ҳамеша дар назар дошта бошад. махсусан барои ронандагони нақлиёти мусофирбар ва боркаш чунин роҳҳо масъулияти бештарро талаб мекунанд. интихоби суръати бехатар, риояи фосилаи байни воситаҳои нақлиёт, худдорӣ аз пешгузариҳои хатарнок ва иҷрои ҳатмии аломатҳои роҳ дар чунин минтақаҳо аҳамияти ҳаётӣ доранд. дар роҳҳои кӯҳӣ таҷриба ва ҳушёрӣ аз суръат арзишмандтаранд, зеро дар чунин шароит ҳатто як иштибоҳи хурд метавонад оқибати сангин дошта бошад. ҳар ронандае ки ба ин масир мебарояд бояд як ҳақиқати оддиро ҳамеша дар хотир дошта бошад. дар анҷоми ҳар сафар касоне ҳастанд ки бо умед интизори бозгашти оянд. дар хона падару модар, ҳамсар, фарзандон ва наздикон бо чашми интизор роҳи азизони худро мепоянд. барои мусофирон низ ҳар сафари бехатар маънои расидан ба оғӯши хонавода ва идомаи зиндагии осоиштаро дорад. аз ин рӯ ҳангоми ҳаракат дар чунин роҳҳои кӯҳӣ ҳеҷ шитобе набояд аз масъулият болотар гузошта шавад. аз ҳамаи ронандаҳо хоҳиши онро дорем ки имрӯзҳо обхезӣ ҳаст ва дар ин шоҳроҳ хатари бисёр аст. дара бо суръати зиёд ҳаракат накунанд, ҷони худ ва наздиконашонро дар хатар намонанд. табиатро тағйир додан аз имкони инсон берун аст, аммо бо масъулият ва эҳтиёткорӣ метавон хатари онро коҳиш дод. аз ин рӯ баланд шудани сатҳи оби дарёи панҷ бояд барои ҳар як иштирокчии ҳаракат ҳамчун ҳушдори ҷиддӣ қабул карда шавад. пешгирии хатар ҳамеша аз бартараф намудани оқибатҳои он осонтар аст. вақте сухан дар бораи ҳифзи ҷони инсон меравад, ҳеҷ гуна шитоб арзиш надорад. сафари бехатар аз эҳтиёткорӣ оғоз мешавад ва бо масъулияти ҳар як ронанда анҷом меёбад. шаҳзод раҷабзода, маъруфи абдулло, вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон, ахбор. қабули қадномаи 10-солаи байналмилалӣ оид ба таҳкими сулҳ барои наслҳои оянда солҳои 2027-2036
аз ҷониби маҷмӯи умумии созмони милали муттаҳид далели равшани эътирофи сиёсати сулҳҷӯёна созанда ва ташаббускоронаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ мебошад. моҳияти аслии қаднома дар он аст ки сулҳ на танҳо ҳамчун набудани ҷанг, балки ҳамчун фарҳанг, масъулият, эҳтиром ба шаъну шарафи инсон, таъмин намудани адолат ва имкониятҳои баробар барои ҳамаи инсоният, яъне дар маҷмӯъ шароити мусоид барои зиндагии арзанда ва рушди ҳамаҷонибаи инсон арзёбӣ мегардад. ҷузъиёти бештар дар гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор. таҳкими фарҳанги сулҳ, пешгирӣ кардани низоъҳо, тақвияти таҳаммулгароӣ, ҳамдигарфаҳмӣ ва густариши гуфтугӯи тамаддунҳо дар ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамчун заминаи зиндагии шоистаи наслҳои оянда аз ҷумлаи ҳадафҳоест ки дар қатъномаи махсуси Созмони Милали Муттаҳид 10-солаи байналмилалӣ оид ба таҳкими сулҳ барои наслҳои оянда мақоми меҳварӣ дорад. ин санади байналмилалӣ бо пешниҳоди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қабул гардид ва бо татбиқу амалӣ намудани вазифаҳои муайяншуда ояндаи башарият бар пояи адолат, ҳамдигарфаҳмӣ ва ҳамкорӣ устувор мегардад. коршиносони сатҳи байналмилалӣ ба он назаранд ки андешаи волои сарвари давлати Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сулҳ танҳо набудани ҷанг нест, балки сулҳ фарҳанг, масъулият, эҳтиром ба шаъну шарафи инсон, таъмин намудани адолат ва имкониятҳои баробар барои ҳамаи инсоният аст. бояд дар шароити кунунии ниҳоят ҳассоси ҷомеаи башарӣ, яъне то рафт мураккаб гардидани авзои сиёсиву иқтисодии ҷаҳон ва печида гардидани раванду тамоюлҳои ҷаҳонишавӣ ба шиёри ҳамешагӣ табдил ёбад ва дар заминаи он мардумони сайёра ҳаққи осоишта зистанро пайдо кунанд. зеро ҳалли ҳама гуна мушкилоти ҷаҳонӣ танҳо аз роҳи муколама ва ҳамкории созанда имконпазир аст. таҷрибаи сулҳофарии тоҷикон, мактаби сулҳофарии пешвои миллат аз сарзамини Тоҷикистон убур кард ва тамоми сайёраро фаро гирифт. ин таҷрибаи нек ва таҷрибаи хайрхоҳонаи сарвари давлат минбаъд метавонад барои кишварҳое ки ба ҳоли низоъ ҳастанд, дар кишварҳое ки нооромӣ ҳукмрон аст, ҳамчун таҷрибаи беҳтарин ба кор ояд ва мо бовар дорем ки ҷомеаи ҷаҳонӣ дар баробари чунин таҷрибаҳои неки ҷониби Тоҷикистон миллати тоҷикро ҳамчун миллати сулҳовар, сарвари моро ҳамчун сарвари соҳиб мактаб, мактабе ки такя ба инсонигарӣ, ба одимигарӣ, ба аршгузорӣ ба насли башарият дорад мешиносанд ва таҷрибаи сулҳи тоҷикон ҳамчун беҳтарин намуна дар ҷаҳон истиқболи гарм хоҳад ёфт. қабули қатънома далели рафшани эътирофи нақши пешоҳанги Тоҷикистон ва пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар пешбурди рӯзномаи ҷаҳонии сулҳ мебошад ва масъулияти ҷомеаи ҷаҳониро барои тарбияи наслҳои оянда дар рӯҳияи сулҳ, ҳамдигарфаҳмӣ ва ҳамзистии осоишта тақвият медиҳад. ин дастовард идомаи мантиқии сиёсати сулҳпарваронаи Тоҷикистон буда бори дигар нишон медиҳад ки ин кишвари рӯ ба тараққӣ имрӯз на танҳо баҳрабардори сулҳ, балки саҳмгузори фаъоли таҳкими сулҳи ҷаҳонӣ низ ба ҳисоб меравад. дар маҷмӯи Созмони Милали Муттаҳид қатъномаи нав бо пешниҳоди пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қабул кард ки бо номи қатъномаи сулҳ барои наслҳои оянда аст ва ин ҳуҷҷати муҳим симои шахсияти пешвои муаззами миллати моро ҳамчун бунёдгузори кохи бузурги сулҳ дар сайёра муаррифӣ мекунад. умедвор ҳастем ки дар тамоми сайёраи мо сулҳ, ваҳдат ва ҳамдилии инсоният тантана хоҳад кард. воқеан дар сиёсати давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сулҳу субот ҳамеша ҷойгоҳи меҳварӣ дорад ва ташаббуси нави Тоҷикистон ҷомеаи ҷаҳонро водор месозад ки сулҳ бояд ба фарҳанги умумии инсоният табдил ёбад ва таҳкими он танҳо тавассути муколама, эҳтироми мутақобила ва ҳамкории созанда имконпазир гардад. қабули қатъномаи маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид оид ба ташаббуси ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти унвони 10-солаи байналмилалии таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда солҳои 2027-2036 далели равшани эътирофи нақши кишвари мо дар таҳкими сулҳу суботи ҷаҳонӣ мебошад.
ба муносибати ин рӯйдоди муҳими байналмилалӣ дар шаҳру ноҳияҳои кишвар ҳамоиши илмӣ баргузор гардида аҳамияти ваҳдати миллӣ ва саҳми тоҷикистон дар пешбурди фарҳанги сулҳ мавриди омӯзиш қарор гирифт. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар майдони дӯстии пойтахт ба муносибати қабули ташаббуси навбатии ҷумҳурии тоҷикистон таҳти унвони 10-солаи байналмилалии таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда солҳои 2027-2036 ҳамоиши ҷавонони пойтахт баргузор гардид. дар ҳамоиш масъулини кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, намояндагони касбу кори гуногун ва ҷавонону фаъолони пойтахт иштирок намуданд. дар воқеъ ин ташаббуси беназир ки аз ҷониби қариб ҳамаи давлатҳои аъзои созмони милали муттаҳид қабул гардид, на танҳо як изҳороти сиёсӣ, балки барномаи амалии фарогир барои ҳифзи сайёра аз низоъҳо, таҳкими амнияти ҷаҳонӣ ва тарбияи насли наврас дар роҳияи бунёдкорӣ, ҳамзистии осоишта ва азми эҷодӣ барои ояндаи бехатар мебошад. пешвои муаззами миллати мо як мактаби ҷасорат аст, як мактаби сиёсати сатҳи байналмилалӣ аст ки имрӯз дар арсаи байналмилалӣ тамоми он пешниҳодҳое ки мекунад на танҳо ба ҷомеаи тоҷикистон, балки ба ҷомеаи ҷаҳонӣ як нақши калидӣ мебозад ва ин ифтихори тамоми миллати тоҷик аст. зимни ҳамоиш иброз гардид ки дар шароити пуртасоди ҷаҳонӣ муосир таҳкими сулҳ ва субот бояд ба яке аз самтҳои афзалиятноки ҷомеаи байналмилалӣ табдил ёбад. ташаббуси нави пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба эълони 10-солаи байналмилалӣ оид ба таҳкими сулҳ барои наслҳои оянда солҳои 2027-2036 ҷавобгӯи ниёзҳои замони муосир буда барои густариши фарҳанги сулҳ ва таъмини зиндагии осоиштаи наслҳои имрӯзу фардо аҳамияти байналмилалӣ дорад. имрӯз дар фазои шукргузорӣ аз сулҳу осудагӣ ва пешрафти ватан дар вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон ба ифтихори қабули қатномаи 10-солаи байналмилалии таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда 2027-2036 ҳамоиши тантанавӣ баргузор гардид. изҳор карда шуд ки ҳамовозӣ пайдо кардани ташаббуси навбатии байналмилалии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби 153 давлати аъзои созмони милали муттаҳид ифтихори бузурги миллати тоҷик буда пешниҳоди 10-солаи байналмилалии таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда аз тафаккури созанда, сиёсати таҳаммулгароёна ва башардӯстонаи пешвои миллати тоҷикон сарчашма мегирад. зимни суханрониҳо хизматҳои шоёни пешвои миллат дар пойдории сулҳ, ҳамбастагию якдилии мардум, устувор намудани пояҳои давлатдорӣ таъкид шуда иброз гардид ки аз ҳама меваи ширинтарини даврони соҳибистиқлолӣ ин сулҳу суботи кишвар аст ки расидан ба он роҳи осону ҳамвор набуда, ин масир таҳаммул, хираду заковати азалӣ, заҳматҳои шабонарӯзӣ, ҷонисорӣ ва аз худгузаштанҳоро тақозо менамуд. тавассути қабули қатномаи махсус ҷонибдорӣ ёфтани пешниҳоди навбатии президенти ҷумҳурии тоҷикистон шаҳодати эҳтироми хоса ва эътимоди баланди ҷомеаи ҷаҳонӣ ба мавқеи устувори пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. имрӯз бузургтарин сиёсатмадорону шахсиятҳои шинохтаи ҷаҳон таҷрибаи сулҳофарии президенти ҷумҳурии тоҷикистонро эътироф намуда ташаббусҳои ҷаҳонии пешвои миллати тоҷиконро ҷонибдорӣ менамоянд. зеро ин ташаббусҳо аҳамияти инсондӯстона дошта татбиқи онҳо барои ояндаи неку дурахшони аҳли башар равона гардидааст. дар чорабинӣ масъулини кумитаи давлатии идораи замин ва геодезӣ, намояндагони кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, кормандони соҳа ва ҷавонони фаъоли муассисаҳои тобеи кумитаи давлатӣ иштирок намуданд. таъкид гардид ки сулҳу ваҳдати миллӣ ва истиқлоли давлатӣ муҳимтарин дастоварди таърихии мардуми тоҷикистон буда, маҳз дар заминаи онҳо кишвар ба марҳилаи нави рушди устувор ворид гардидаву имрӯз таҳти роҳбарии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тоҷикистон ҳамчун давлати сулҳпарвар ва ташаббускор дар арсаи байналмилалӣ эътироф гардидааст. зикр шуд ки қаъдномаи маҷмаи умумии созмони милали муттаҳид таҳти унвони 10-солаи байналмилалӣ оид ба таҳкими сулҳ барои наслҳои оянда солҳои 2027-2036 бо ташаббуси президенти ҷумҳурии тоҷикистон
муҳтарам эмомалӣ раҳмон қабул шуда ҳамчун иқдоми нави байналмилалии тоҷикистон дар самти таҳкими сулҳу ҳамдигарфаҳмӣ дар сатҳи ҷаҳонӣ арзёбӣ мешавад. Дар идомаи ҳамоиш ба нақши ҷавонон ҳамчун нерӯи пешбарандаи ҷомеа ва ояндасозони давлат таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардида, аз онҳо даъват ба амал оварда шуд ки дар таҳкими сулҳу ваҳдати миллӣ ва иҷрои содиқонаи вазифаҳои касбӣ саҳми арзандаи худро гузоранд. зимни баромадҳо ҳамчунин гуфта шуд ки кормандони ҷавони кумитаи давлатии идораи замин ва геодезӣ бояд бо истифода аз донишҳои муосир, татбиқи технологияҳои рақамӣ ва такмили фаъолияти кадастрӣ дар пешрафти соҳа ва истифодаи самараноки захираҳои замин саҳмгузор бошанд. дар идомаи чорабинӣ як қатор кормандони ҷавони кумитаи давлатӣ барои мусоидати фаъол дар татбиқи босамари сиёсати давлатии ҷавонон, нишон додани эҳсоси баланди худшиносию ватандӯстӣ, эҳтиром гузоштан ба арзишҳои миллӣ ва таҳкими рукнҳои давлатдорӣ бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо сипосномаи Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қадрдонӣ карда шуданд. дар институти фалсафа ва сиёсатшиносӣ ба номи Аловиддин Баҳовиддинови Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон бахшида ба қабули қатномаи Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид таҳти унвони 10-солаи байналмилалии таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда солҳои 2027-2036 семинари илмӣ баргузор гардид. иштирокдорони ҳамоиш таъкид карданд ки ин қатномаи муҳим бо ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пешниҳод гардида аз рӯйдодҳои муҳими сиёсиву дипломатии соли 2026 ба шумор меравад. санади мазкур идомаи мантиқии сиёсати сулҳуҷӯёна ва инсонпарваронаи Тоҷикистон буда мавқеи кишвари моро ҳамчун давлати ташаббускор дар масъалаҳои таҳкими сулҳу амнияти байналмилалӣ боз ҳам таҳким мебахшад. дар семинар аҳамияти таърихӣ ва амалии қатнома, нақши он дар таҳкими фарҳанги сулҳ, пешгирии низоъҳо ва таъмини зиндагии осоиштаи наслҳои оянда мавриди баррасии амиқ қарор гирифт. олимон ва коршиносон таъкид намуданд ки қабули ин қатнома эътирофи ҷомеаи ҷаҳонӣ аз ташаббусҳои созандаи Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ буда саҳми кишвари моро дар пешбурди ҳадафҳои умуми башарӣ боз ҳам намоёнтар мегардонад. дар анҷоми семинар иштирокдорон изҳор доштанд ки 10-солаи байналмилалии таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда метавонад ба таҳкими ҳамкориҳои байналмилалӣ, густариши муколамаи тамаддунҳо ва тарбияи насли сулҳпарвар мусоидати ҷиддӣ намояд. ба муносибати қабули қатномаи Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид оид ба ташаббуси нави ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти унвони 10-солаи байналмилалии таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда солҳои 2027-2036 ки боз як дастоварди муҳими сиёсати хориҷии кишвар ва эътирофи нақши Тоҷикистон дар пешбурди рӯзномаи ҷаҳонии сулҳ арзёбӣ мешавад, дар ноҳияи Вахш ҳамоиш баргузор гардид. дар чорабинии мазкур намояндагони мақомоти давлатӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, кормандони соҳаи маориф ва олимону фаъолони ҷомеа иштирок намуда масъалаҳои таҳкими сулҳу субот, ваҳдати миллӣ ва саҳми Тоҷикистон дар пешбурди tashabbusҳои байналмилалии сулҳофариро мавриди омӯзиш ва баррасӣ қарор доданд. таъкид гардид ки 25 июни соли 2026 Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид tashabbusi нави ҷумҳурии Тоҷикистонро таҳти унвони 10-солаи байналмилалии таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда солҳои 2027-2036 бо қатномаи махсус қабул намуд. қабули ин санади муҳим эътирофи навбатии сиёсати сулҳпарваронаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва саҳми созандаи президенти кишвар пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар таҳкими сулҳу амнияти байналмилалӣ ба ҳисоб меравад. иштирокчиёни ҳамоиш иброз доштанд ки таҷрибаи сулҳу ваҳдати Тоҷикистон имрӯз дар арсаи ҷаҳонӣ ҳамчун намунаи муваффақи ҳалли мусолиҳатомези низоъҳо эътироф гардида ҳифзу таҳкими ваҳдати миллӣ ва тарбияи насли ҷавон дар рӯҳияи сулҳпарварӣ ва тандурустӣ ва худшиносии миллӣ аз вазифаҳои муҳими ҷомеа ба ҳисоб меравад.
در مؤسسه دولتی تعلیمی کالج امور شهر وحدت تحت عنوان 10 ساله بین المللی صلح به خاطر نسل‌های آینده اقدام تاریخی تاجیکستان برای آینده بشریت همایش علمی برگزار گردید. چرابینی مذکور با جانبداری از تشبوس نوبتی اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان وابسته به قبول قطعنامه سازمان ملل متحد عاید به اعلان 10 ساله بین المللی صلح به خاطر نسل‌های آینده برای سالهای 2027-2036 برگزار کرده شد. مسئولان ابراز داشتند که تشبوس مذکور ادامه منطقی سیاست صلح‌پرورانه و بشردوستانه راهبریت عالی کشور به حساب رفته باز یک قدم مهم و استوار جمهوری تاجیکستان در سمت تحکیم صلح و ثبات جهانی می باشد. گفته شد که جمهوری تاجیکستان با راهبری پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان در عرصه بین المللی همچون کشوری تشبوسکار و جانبدار حل مسائل گلوبالی پذیرفته شده است. قبول قطعنامه سازمان ملل متحد عاید به اعلان 10 ساله بین المللی صلح به خاطر نسل‌های آینده اهمیت بزرگی تاریخی داشته برای تحکیم فرهنگ صلح، همدیگرفهمی و همکاری بین دولت‌ها زمینه مساعد فراهم می‌آورد. پس از انجام همایش علمی با جانبداری از سیاست صلحجویانه و افتخار آفر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان از جانب آموزگاران و کارمندان کالج امور شهر وحدت راهپیمایی آسایشته برگزار گردید. اشتراکچیان راهپیمایی با شعار و نوشتجات‌های تجسم کننده از صلح و ثبات، سرجمی و همگرایی جانبداری خود را از تشبوس‌های سازنده جمهوری تاجیکستان در سمت تحکیم صلح جهانی ابراز نمودند. ҷамоати деҳоти деҳқонободи ноҳияи дӯстӣ чун дигар ҷамоати шаҳрак ва деҳоти ноҳия дар даврони соҳибистиқлолии кишвар рӯ ба рушд ниҳода марҳила ба марҳила ободу зебо мегардад. дар доираи иқдомҳои ободониву созандагӣ бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ин ҷамоати деҳот 35 иншоот ба нақша гирифта шуда то ин ҷониб 30 тои он мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст. амалӣ намудани нақшачорабиниҳои ободонӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ҷамоати шаҳрак ва деҳоти ноҳияи дӯстӣ баҳри сокинон шароити мусоиди рӯзгор фароҳам гардонид. дар ин даврон бо саҳми мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, сокинону соҳибкорон ва ҷалби барномаву сармояҳои хориҷӣ дар тамоми маҳал ва деҳоти ҷамоати деҳоти деҳқонободи ноҳия бунёди муассисаҳои нави таълимӣ, симхонаҳои иловагӣ, марказҳои маишиву хизматрасонӣ, иншооти соҳаҳои варзиш ва тандурустӣ ба роҳ монда шуда то ин ҷониб қисмате аз онҳо сохта шуда дар дигар сохтмонҳо корҳо бо маром ҷараён доранд. имрӯзо дар ҳудуди ҷамоат 3 бинои муассисаи таълимӣ, 2 иншооти соҳаи иҷтимоӣ, майдончаҳои варзишӣ, ҳавзи шиноварӣ ва дигар сохтмонҳо идома дорад. яке аз иншооти калонтарин дар ин ҷамоати деҳот ин сохтмони муассисаи таълимии сеошиёна мебошад ки дар деҳаи самангон бунёд гардида барои 800 нафар хонанда дар 2 баст пешбинӣ карда шудааст. дар ин бино озмоишгоҳҳои замонавии фанҳои дақиқ, утоқи омӯзгорон ва утоқи махсус барои нигоҳубини кӯдак дар назар дошта шуда бо мавриди истифода қарор гирифтани ин иншоот баҳри муҳассилин шароити имконоти мусоиди таҳсил фароҳам гардонида мешавад. айни замон сохтмони таҳкурсии он бо суръат идома дошта масъулин талош доранд ки бо ҷалби мутахассисони маҳаллӣ ва ҷалби техникаҳои пуриқтидор бинои мазкурро то таҷдид аз 35-солагии истиқлоли давлатӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор диҳанд. мактаб муассисаи ошиёна буда аз 15 сифхона иборат аст ва таҳсил дар 2 баст пешбинӣ мешавад. ҳозир мо дар корҳои катлавании корхона мебошем. дар ин сохтмони мо 15 нафар мардуми маҳаллӣ ҳамин деҳа кор ва фаъолият мекунанд. аҳли ҷамоатчигӣ баробари бунёди иншооти мухталиф ҳамзамон ба бунёду таъмир ва мунфаршкунии роҳҳои маҳалливу марказӣ низ таваҷҷӯҳ равона менамоянд. ҳоло ашёҳои зарурӣ ва мумихон барои мунфаршнамоии роҳҳо омода гардида рӯзҳои наздик корҳои таъмиру мунфаршнамоиро оғоз мебахшанд. сокинони ноҳияи дӯстӣ бунёди иншооти нави иҷтимоиву иқтисодиро дар маҳал ва деҳот заминагузори баҳри ояндаи дурахшони ватани азизу маҳбубамон маънидод намуда ҳадаф ба он равона намуда истоданд ки бо истифода аз тамоми сарчашмаҳои маблағгузор
сармایه‌گذاری و جلب صاحبکاران وطنی در آینده بنیاد دیگر انشاءات ضروری را به راه مانده در آبادی یک گوشه دیار حصه مناسب می‌گذارند. شاهزاده سمندر موسی نور محمد، ناحیه دوستی، اخبار. آب نعمتی حیات و پایه اساسی رشد کشاورزی میباشد. تأمین سریع آب پالایشی یکی از عامل‌های اساسی رشد ساحه کشاورزی و فراوانی حاصل به حساب می‌رود. با توجه پیوسته حکومت جمهوری تاجیکستان امروز شبکه‌های مهم آبرسانی در ولایت ختلان فعالیت منتظم داشته، هزارها گکتار زمین‌های کشاورزی با آب تأمین گردیده ایستاده‌اند. ادامه موضوع در گزارش اسماعیل صاحب نظریان. تأمین با اعتماد آب پالایشی یکی از عامل‌های اساسی رشد ساحه کشاورزی به شمار رفته. برای استفاده ثمرناک زمین‌های کارم آبی، افزایش استحصال محصولات کشاورزی و تأمین امنیت آذوقه‌واری مملکت اهمیت کلیدی دارد. با همین مقصد امروزها در شهر و ناحیه‌های ولایت ختلان بخصوص در ناحیه خراسان بهر تأمین سریع خواجگیداران با آب پالایشی تدبیرهای مؤثر عملی گردیده فعالیت شبکه‌های آبرسانی زیر نظارت دائمی مسئولین مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت ختلان و مسئولین ساحه در ولایت قرار دارد. در حدود ولایت عین زمان 195 عدد دستگاه آبکشی کار کرده است و طبق درخواست خواجگی‌ها آب پالایشی چه طریق خود جاری باشد و چه طریق دستگاه آبکشی یعنی پایگاه آبکشی باشد با آب پالایشی سریع وقت تامین شده ایستاده‌اند. در این شب و روز که ایام کشتی تکراری رفته ایستاده است ما کوشش به خرج میکنیم که از تمام امکانیت‌ها استفاده نموده خواجگی‌های دهقانی را با آب پالایشی لازمه تامین نماییم و خواجگی‌های دهقانی توانسته باشند که آن حاصل دلخواهی که به نقشه گرفتند به دست بیارند. یکی از چنین انشاءات مهم گیدراتکنیکی کانال ماگیسترالی گردوگرد لویقسوی می باشد. کانال مذکور توسط نقب آبگذر از دریای وخش آب گرفته از حدود ناحیه یاوان گذشته زیاده از 20,000 گکتار زمین‌های کشاورزی ناحیه‌های یاوان، عبدالرحمن جامی و خراسان را با آب پالایشی تأمین می‌کند. عین زمان که موسم اساسی پرورش پخته، سبزوات، پالایشی و دیگر زراعت کشاورزی ادامه دارد، آب توسط این کانال به طور منتظم جاری بوده خواجگیداران ناحیه خراسان کارهای آبمانی را طبق نقشه به راه مانده‌اند. ما از آب تماما تنقیصی نداریم. ما نشون نمای پخته نست. ما گل کرده است ما حاضر با آب ماندیم. نیت داریم که ما پخته را حاصل نقض بگیریم و آب همه خیلی باشه مهنت کرده ما فایدهش بینیم. قابل ذکر است که بهار سال جاری در نتیجه بارشات شدید و آمدن سیل دو قطعه کانال مذکور آسیب دیده انتقال آب موقتا قطع گردیده بود. با دستور و سپارش‌های حکومت جمهوری تاجیکستان و تلاش‌های پیگیرانه متخصصان و مسئولین ساحه در مهلت کوتاه کارهای برقرارسازی انجام داده شده عاقبت‌های آفت طبیعی پر را برطرف گردیدند. در نتیجه مجرای آب از نو برقرار گردیده فعالیت کانال به نظام مقرری وارد شد. امروز توسط کانال ماگیسترالی لویقسوی زمین‌های کارم آبی ناحیه‌های یاوان، عبدالرحمن جامی و خراسان با آب پالایشی تامین گردیده برای ادامه کارهای صحرایی و پرورش با صفت زراعت شرایط ضروری مهیا میباشد. تدبیرهای عملی شده بار دیگر شهادت میدهند که توجه پیوسته حکومت جمهوری تاجیکستان به رشد ساحه آبیاری و بهسازی انفراستراکچور کشاورزی برای استفاده ثمرناک ذخیره‌های آب بلند برداشتن حاصلناکی زمین‌ها و تأمین رشد استوار ساحه کشاورزی زمینه واقعی فراهم آورده است. سال 2026 در دایره آمادگی به استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی در ناحیه ورزاب 10 کیلومتر راه اهمیت محلی داشته مورد استفاده قرار داده شد. حالا با سهم صاحبکاران در چند دهه دیگری حدود ناحیه منفرش‌کنی راه ادامه دارد. گزارش خبرنگاران ما. دهه چهارباغ ساکنان و صاحبکاران این دهه با انجام اقدام‌های نیک سهم خود را در آبادی این گوشه دیار می‌گذارند. تا این وقت با دستگیری مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه ورزاب در جماعت دهات چهارباغ 28 انشاءات تعیینات گوناگون ساخته و استفاده داده شد و در دایره مرحله نو کارهای سازندگی منفرش‌کنی 1.5 کیلومتر راه داخلی دهه چهارباغ با سهم ساکنان همین دهه آغاز گردید.
برای نوسازی راه مذکور در محل ساختمان تکنیک‌های ساحوی جلب گردیده است و ساکنان نیز در این تدبیر مهم سهم ارزنده می‌گذارند. کارهای بنیادکاری و سازندگی همروزه در حدود ناحیه ورزاب رفته ایستاده‌اند. با تشبث مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی ناحیه ورزاب و صاحبکاران محلی امروز در حدود جماعت دهات چهارباغ راههای اهمیت محلی داشته حدود جماعت دهات چهارباغ اسفالت‌پوش کرده شده ایستاده‌اند. این قطعه راه که سالهای زیاد تعمیر نشده بود مشکلات زیاد را برای ساکنان در فصل بهار و زمستان به وجود می آورد. با بنیاد راه و مطابق ساختن آن به طلبات زمان مشکلات ساکنان دهه برطرف و رفت آمد طریق آن آسان و بهتر می گردد. همین طور ساکنان و صاحبکاران ناحیه ورزاب عزم دارند که با بنیاد انشاءات نو تعمیر و نوسازی انشاءات معروف و خدمترسانی سهم خود را گذاشته 35 سال استقلال دولتی را با دستاوردهای نظررس استقبال نمایند. در جماعت دهات چهارباغ راههای را منفرش کرده ایستادند. این همه از روی تنجی و آبادی و امانی مملکتمان هست که با تشبث پیشوای معظم ملتمان آبادی ها رفته ایستاده است. بنیاد راه و نوسازی دیگر انشاءات اجتماعی امکانیت فراهم می‌سازد که مردم دهه از خدمترسانی‌های سطح بلند ثمرناک استفاده برند. سال 2026 به استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی با دستگیری مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه و سهم صاحبکاران و ساکنان 10 کیلومتر راه اهمیت محلی داشته ساخته به استفاده داده شد و حالا این تدبیر را ساکنان با روحیه بلند وطنداری در یک چند دهه ادامه داده ایستاده‌اند. ادامه اخبار در شهر دوشنبه در موضوع هماهنگسازی فعالیت مقامات حاکمیت دولتی تشکیلات‌های بین‌المللی و جمعیتی برای تطبیق استراتژی ملی فعالگردانی نقش زنان در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2021-2030 همایش دایر گردید. گزارش در این خصوص. чорабинӣ бо ибтикори кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гардида дар он роҳбарiyat намояндагони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон намояндагии созмони милали муттаҳид дар тоҷикистон вазорату идораҳо ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ташкилотҳои байналмилалию ҷамъиятӣ ва коршиносони соҳа иштирок намуданд. дар ибтидои чорабинӣ иброз гардид ки бо қарори ҳукумати кишвар стратегияи миллии фаъолгардонии нақши занон дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2021-2030 ва нақшаи чорабиниҳо барои солҳои 2021-2025 оид ба амалисозии стратегияи мазкур тасдиқ гардид. бо назардошти ба охир расидани даври аввали амалисозии стратегия бо қарори ҳукумати ҷумҳурӣ аз 25 декабри соли 2025 нақшаи навбатии чорабиниҳо барои солҳои 2026-2030 ҷиҳати амалисозии стратегия ба тавсиб расид. бо таваҷҷӯҳ ва дастгирии бевоситаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон сафи бонувону занон дар мансабҳои роҳбарикунандаи мақомоти давлатӣ зиёд гардида тибқи квота духтарон дар дохил ва хориҷи кишвар ба муассисаҳои таълимии олӣ ва касбӣ ба таҳсил фаро гирифта шуданд. бо ба даст овардани грантҳои президентӣ занҳо ба шуғли муносиби дилхоҳашон ба соҳибкорӣ машғул шуда ба ин васила сатҳи зиндагии худро беҳтар гардониданд. бо назардошти тадбирҳои натиҷабахш роҳандозӣ намудани ҳукумати кишвар роҷеъ ба масъалаҳои баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа дар сатҳи байналмилалӣ низ фаъолияти тоҷикистон мусбӣ арзёбӣ шуда дар ҷаласаи шӯрои иқтисодӣ ва иҷтимоии созмони милали муттаҳид ҷумҳурии тоҷикистон бо гирифтани 48 овоз аз 54 кишвар ба узвияти комиссияи созмони милали муттаҳид оид ба мақоми зан барои солҳои 2027-2031 интихоб гардид. ин омил барои дар миқёси ҷаҳонӣ боз ҳам афзун гардидани нуфузи тоҷикистон мусоидат карда дар ин замина аз ҷониби ниҳодҳои давлатӣ татбиқ намудани тадбирҳои созанда ҷиҳати муаррифии шоистаи кишвари мо дар дохил ва хориҷи ҷумҳурӣ тақозо мегардад. бо ин мақсад дар мизи мудаввар аз ҷониби иштирокчиён дар бораи роҳандозӣ ва амалӣ кардани фаъолияти ҳамоҳангшудаи мақомоти ҳокимияти давлатии ҳамазинаҳо ташкилоти ҷамъиятиву байналмилалӣ ва хайриявӣ барои татбиқи стратегияи миллии фаъолгардонии нақши занон ва нақшаҳои чорабиниҳо оид ба амалисозии он маърузаҳо дар самтҳои соҳаи тандурустӣ, таҳсилот, коркарди маҳсулоти кишоварзӣ, соҳибкорӣ ва рушди корхонаҳои навтаъсис, пешгирӣ ва рафъи зӯроварӣ аз рӯи аломатҳои гендерӣ нисбати занону бонувон баён гардида пешниҳодҳои мушаххас манзур карда шуданд.
шӯрои зеҳни сунъӣ назди вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии тоҷикистон дар якҷоягӣ бо вазорати маориф ва илм ба низоми таҳсил дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ фанни нав бо номи асосҳои зеҳни сунъӣ ҷорӣ карданд. давраи омӯзиш нишон дод ки ҷорӣ намудани асосҳои зеҳни сунъӣ ба низоми таҳсил метавонад ба рушди донишҳои хонандагон таъсири муфид расонад. сентябр ба низоми таҳсил дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии тоҷикистон дарсҳои иловагии зеҳни сунъӣ ҷорӣ карда шуд. ин раванд барои хонандагони синфҳои 10 ва 11 дар шакли озмоишӣ роҳандозӣ гардид. дар доираи лоиҳа 100 мактаби кишвар шомил карда шуд ки 60 мактаб аз душанбе ва 40 мактаб аз минтақаҳо мебошанд. барои хати 100 мактаби ба лоиҳа дохил шуда мактабҳои хуҷанд, кӯлоб, хоруғ, ваҳдат ва дигар шаҳру ноҳияҳо ҷой доштанд. фанни нав дар муассисаҳои соҳаи маориф асосҳои зеҳни сунъӣ ном дошта роҳандозӣ кардани он ба шиносоии хонандагон аз асосҳои технологияҳои нави рақамӣ замина фароҳам овард. аввалин чизе ки мо дар зеҳни сунъӣ ёд гирифтем ин худи зеҳни сунъӣ мебошад ки вай чӣ хел кор мекунад, яъне дар бораи чӣ мебошад мафҳуми зеҳни сунъиро мо омӯхтем. тавассути зеҳни сунъӣ сохтани программаҳоро, яъне ягон вебсайтҳоро ёд гирифтем ки кори моро осон мегардонад. шакли татбиқи лоиҳа содда ва хеле ҷасурона буд, зеро дарси роягони интихобӣ барои хонандагони синфҳои 10 ва 11 ҳафтаи 1 маротиба дар гурӯҳҳои хурди иборат аз 10-15 нафар ба роҳ монда шуданд. аз мактабҳо танҳо синфхонаҳои компютерӣ ва дастрасӣ ба интернет талаб шуда барномаи таълимӣ, воситаҳои рақамӣ ва гурӯҳи мутахассисон аз ҷониби шӯрои зеҳни сунъӣ назди вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии тоҷикистон таъмин карда шуд. шӯрои зеҳни сунъӣ назди вазорати саноат ва технологияҳои нав ва вазорати маориф ва илм меъморони асосии ин дигаргунсозӣ мебошанд. ҳадафи асосии лоиҳа танҳо омӯзиши технология нест. мақсад ташаккули саводнокии рақамӣ, рушди тафаккури мантиқӣ, малакаҳои таҳлил, эҷодкорӣ ва истифодаи масъулонаи технологияи зеҳни сунъӣ мебошад. хонандагон меомӯзанд ки чӣ гуна аз имкониятҳои зеҳни сунъӣ барои омӯзиш, тадқиқот ва ҳалли масъалаҳои рӯзмарра самаранок истифода намоянд. чунин ҳамоҳангии стратегияи миллӣ, модели забони миллӣ ва курси мактабии зеҳни сунъӣ имрӯз дар минтақа ҳамто надорад. тоҷикистон аввалин кишвари минтақа мебошад ки дар он зеҳни сунъӣ на танҳо дар стратегияҳо, балки дар ҷадвали дарсҳои мактабӣ низ ҷой гирифтааст. лоиҳаи дарсҳои зеҳни сунъӣ дар 100 мактаб кишвари моро ба намунае табдил медиҳад ки нишон медиҳад чӣ гуна метавон зеҳни сунъиро ба қисми ҷудонашавандаи таҳсилоти оммавӣ табдил дод. моҳи майи соли 2026 давраи нахустини пурраи лоиҳа анҷом ёфт, аммо дар асл ин танҳо оғози роҳ аст. натиҷа моро шод кард. бисёр кӯдакон ба зеҳни сунъӣ таваҷҷӯҳи калон доранд ва ба шавқ меомӯзанд. ин танҳо оғоз аст. дар пеш ҳазорҳо мактаб, миллионҳо хонанда ва насли ҷавоне қарор доранд ки барои онҳо зеҳни сунъӣ на таҳдид, балки воситаи рушд хоҳад буд. дар шаҳри нанкини музофоти ҷиансуи ҷумҳурии мардумии чин чорабиниҳои ҳафтаи фарҳангии ҷиансу осиёи марказӣ 2026 баргузор гардид. ҳадафи асосии чорабинӣ таҳкими ҳамкориҳои фарҳангиву гуманитарӣ ва рушди робитаҳои сайёҳӣ байни ҷумҳурии мардумии чин ва кишварҳои осиёи марказӣ мебошад. аз 26 то 28 июни соли 2026 дар шаҳри нанкини музофоти ҷиансуи ҷумҳурии мардумии чин чорабиниҳои ҳафтаи фарҳангии ҷиансу осиёи марказӣ 2026 баргузор гардиданд ки ба таҳкими ҳамкориҳои фарҳангию гуманитарӣ ва рушди робитаҳои сайёҳӣ миёни ҷумҳурии мардумии чин ва кишварҳои осиёи марказӣ равона шуда буданд. намояндаи ҷумҳурии тоҷикистон аҳамияти рушди ҳамкориҳои чин ва кишварҳои осиёи марказиро дар соҳаи сайёҳӣ, муаррифии минтақа ҳамчун фазои ягонаи сайёҳӣ ва рушди хатсайрҳои муштараки сайёҳӣ таъкид кард. ҳадафи асосии ин чорабинӣ таҳкими ҳамкориҳои фарҳангию гуманитарӣ ва рушди робитаҳои сайёҳӣ байни чин ва кишварҳои осиёи марказӣ унвон гардид. ин чорабинӣ таҳти унвони навои роҳи абрешим сафари фарҳангӣ тавассути музофоти ҷиансу ба осиёи марказӣ баргузор гардид. дар фарҷоми чорабинӣ ҷониби тоҷикистон иштирокчон ва меҳмононро барои иштирок дар намоишгоҳи байналмилалии сайёҳии душанбе DIT 2026 ки аз 24 то 26 сентябри соли 2026 дар шаҳри душанбе баргузор мегардад даъват намуд. ин намоишгоҳ ба як майдони муҳими рушди ҳамкориҳои байналмилалӣ ва муаррифии имкониятҳои сайёҳии кишварҳо табдил хоҳад ёфт. дар ҳошияи ин чорабинӣ намоишгоҳи мавзӯӣ баргузор карда шуд ки дар он намояндагони соҳаи сайёҳии кишвар иқтидорҳои сайёҳӣ, мероси фарҳангӣ ва ҳунарҳои мардумиро ба иштирокдорон
معرفی نمودند. برگزاری چنین چورابینی‌ها با تبلیغ و تشویق بیشتر امکانات‌های سیاحتی تاجیکستان که در پیروهای اساسی شاهراه بزرگ ابریشم قرار دارد و این چنین جلب سیاحان خارجی را بهر بالا بردن رغبت تماشای شاهراه ابریشم به تاجیکستان مساعدت خواهد نمود. گوشه تاجیکستان با طرح و اصول خاص و نقش و نگارهای ملی تهیه شده. در اطراف آن عکس‌ها از طبیعت زیبا منظر تاجیکستان، هنرهای مردمی از جمله لباس‌های ملی جایگیر گردیده است. هر یک اکسپونات تجسمگری عنعنه‌های فرهنگی راه ابریشم بوده. هر یک نمودی هنر رمز دوستی و همکاری بین کشورها میباشد. мавзеи болооби обанбори баҳри тоҷик бо табиати зебояш ҷои сукунати 43 намуди моҳиҳо, 22 намуд парранда ва дигар ҷонварони ваҳшӣ мебошад. дар ин макон барои тоза нигоҳ доштани мавзеъ, зиёд шудани моҳӣ, паррандаю ҳайвонот тадбирҳои мушаххас амалӣ карда мешавад. гузориш дар ин хусус. обанбори баҳри тоҷик ва ҳудуди сабзу хуррами мавзеъи болооби он ҷои асосии тухмгузории моҳиҳои гармидӯстӣ дар шароити табиӣ инкишофёбанда ва паррандаҳои обу ботлоқӣ, ғоз, мурғобӣ, тазарви сирдарёӣ, рӯҳбоҳ, шағол, гург ва дигар номгӯй мебошад. ба гуфтаи мутахассисон дар ин мавзеъ 43 намуди моҳиҳо ба қайд гирифта шуда 14 намуди онҳо сайди саноатӣ доранд ва ҳамзамон 22 намуд паррандаҳо сукунат мекунанд. соли 2025 мавзеъи болооби баҳри тоҷик бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон парваришгоҳи давлатии табиии баҳри тоҷик эълон гардид ва ин тадбир барои дар минбаъда рушд додани ин макони табиӣ, афзун намудани олами наботот, паррандаю моҳӣ ва ҷонварони ваҳшӣ мусоидат менамояд. бо иқдоми ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон кумитаи ҳифзи муҳити зист соли 2025 барои таъмин намудани роҳи ҳаракати моҳиҳо ҳангоми тухмгузорӣ дар болооби обанбори баҳри тоҷик дар масоҳати 35 километр каналҳои мелиоративӣ зери назорати кормандони сарриёсати ҳифзи муҳити зисти вилояти суғд кофта шуд. ба ин восита ба ҳисоби мутахассисон каналҳо имконият медиҳад ки то 10 миллион моҳичаҳо дар ҳолати паст шудани сатҳи об дар болооб намонда ба воситаи канал ба баҳри тоҷик ҳаракат карда инкишоф ёбанд. барои минбаъда нигоҳдории олами набототу ҳайвонот, паррандаҳо дар асоси нақша чорабиниҳои муассисаи давлатӣ ҳудудҳои махсус муҳофизатшавандии кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз тарафи масъулини парваришгоҳи давлатии табиии баҳри тоҷик корҳои барқарорсозӣ, тозагии муҳити атроф гузаронида шуд. ин мавзеъ ҷои сукунати паррандагону ҳайвоноти нодир мебошанд. ин мавзеъ 10,000 гектарро дар бар мегирад. ин мавзеъ дар болооби обанбор ҷойгир аст, табиати бисёр зебо дорад. дар аксаи тозагии соҳил, манбаъҳои об, кормандони сарриёсати ҳифзи муҳити зист, дӯстдорони табиат, аъзои ҷамъияти шикорчиён ва дигар шаҳрвандон ширкат карда табиатро аз зарфҳои пластикӣ, дигар ашёҳо тоза намуданд. ин тадбир бо мақсади имконияти васеъ овардан барои сукунати парранда, ҳайвоноти ваҳшӣ, афзун намудани онҳо ва ҳифзи дарахтон, гулу гиёҳҳо, таъмини доимии сарсабзии онҳо доир карда шуд. тағйирёбии иқлим дар соҳаи кишоварзӣ таъсири амиқ гузошта, паёмади он имрӯзҳо дар аксар кишварҳои ҷаҳон мушоҳида мешавад. барои мутобиқшавӣ ба ин раванд дар ноҳияи деваштиҷ бо самгузории шарикони рушд дар яке аз хоҷагиҳои деҳқонӣ бо бунёди ҳавзи захираи оби полезӣ ва насби панелҳои офтобӣ усули обёрии қатрагӣ ҷорӣ гардид. маълумоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд аз роҳу усулҳои самарабахш истифода мебарад. намунаи чунин иқдомот таъсиси ҳавзи захираи оби полезӣ, ҷорӣ намудани обёрии қатрагӣ ва истеҳсоли барқ ба воситаи панелҳои офтобӣ дар хоҷагии деҳқонӣ ба номи Баҳодур Нарзуллоеви деҳоти ғазантараки ноҳияи Деваштич ва ошхонаи Турдибои шаҳри Конибодон ба ҳисоб меравад. ин тадбир дар доираи марҳилаи дуюми барномаи маблағгузории иқтисоди сабз дар Тоҷикистон амалӣ карда шуд. марҳилаи дуюми барномаи маблағгузории иқтисоди сабз дар Тоҷикистон бо дастгирии фонди иқлими сабз, вазорати молияи Австрия ва ҷумҳурии Корея тавассути Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд амалӣ гардида, ҳадафи он дастрасӣ ба маблағгузории сабз ва технологияи муосири ба иқлим устувор мебошад. дар саҳифаи навбатӣ ҳамкоронамон Раҳматшоҳ Обид шуморо бо рӯйдодҳои